Ҷавахон? Рӯз он шикор рафтем, чӣ шид он шикор? А, ӯ рӯзам мегӯ. Короче, нақлтон кунам, чӣ гап шуд? Короче, он рӯз рафтем ҷангал, дар омадем. Рафтем, як оҳура дидем ку, чик доштам. Чик доштам, оҳура дидем ку, ами кашт ман задамаш ку, ай гӯшиш аш ай пои қафош биромаданам ки. Бовар мекунӣ? Э, дурӯғ нагӯ. Серьёзно мегӯм. Э, ман бовар намекунам. Хеле ай гӯшиш мезани, ай пои қафош мегроя. Э, может быть. Охи, ман чӣ хеле дурӯғ ира рост кунам? Чӣ бугум аки ман? Э, бачо, ман қатиш будам, рост мегам, 100% рост мегам. Ман ба ду чишмам дидамш, ки ҳамин одам зад, хеле ай гӯши зад, ай пои қафош биромад. Ту чӣ хел амура дидӣ, ки ай гӯшиш зад, ай пои қафош биромад ти? Ра чӣ хел бовар кунем? Е, бародар, ягон ҷои дурӯғш нест. Ман ҳамин чиза ба ду чишмам дидам. Ҳақиқатан, ки ҳамин одам навхеле кашид, оҳура зад, оҳура дар гӯши зад. Вақте ки тири эла дода рафтесамад, оҳу ба пои қафош гӯша хоридесамад. Вақте ки тири зад, ба гӯшиш диромад, ба байни пои оҳу биромад рафт. Чай.